ин навбат дар барномаи таҳмтан мо тасмим гирифтем ки маҳорати варзишӣ, ҷасорату матонат ва қавииродагӣ варзишгари наврас Амрулло Гуловро ба бинанда пешниҳод намоем. мо ин варзишгарро ҳангоми тамрин дар толори варзишӣ дарёфтем. маълум гардид ки ӯ дастпарвари Федератсияи бокси Тоҷикистон мебошаду зери роҳбарии мураббӣ Мардон Азимов машқу тамрин менамояд. طول 5 سال است که در رشته باکس مشق و تمرین میکنم و من در عائله ورزشگر به دنیا آمدم و من در بسیار مسابقه ها اشتراک کردم و سزاوار جای نمایان گشتم. طول چند سال است که در همین طولاری ورزش مشق و فعالیت میکنند با شاگردانمان. من یکی از شاگردی بهترین گولف امرالله یک چند کرده چمپیون شهر می باشد. خیلی ورزشگری خوب است. тавре мушоҳида гардид дар толори варзишӣ барои варзишгарон шароити зарурӣ муҳайё мебошад ва қаҳрамони барномаи мо бо дигар ҳамсолони худ ҳамарӯза ба ин толори барҳавои варзишӣ омада аз намуди бокс маҳорати худро зиёд менамояд, меомӯзад ва усулҳои боксро аз худ мекунад. майлу рағбати зиёд тамрину омӯзиш ва саривақт ба толор омадану дар тамринҳои дастаҷамъии мураббӣ иштирок кардан қаҳрамони барномаро зуд муаррифӣ намуд. аниқтараш ӯ бо кӯшиши зиёд ва талоши пайваста ба худ роҳ кушод то дар сабқатҳои варзишӣ иштирок кунад. ҳамин тавр Амрулло дар сабқатҳои берун аз толор ки ноҳиявию шаҳрӣ ба шумор мерафтанд ширкат намуд. иштироки эшон дар аввалин сабқат ва рӯбарӯ истодан бо рақиб на ба хотири пирӯзӣ ба даст овардан буд, зеро ба гуфти ӯ аллакай дар миёни ҳамгурӯҳон ӯ бо далериву чолокӣ фарқ менамуд. در اولین مسابقه خود من برآمدم و خیلی ترس داشتم. من دو رقیب خود را در اولین مسابقه مغلوب کردم و سزاوار جای اول گشتم.
باز در دیگر مسابقه ها نیز اجرا کردم. هر یک اصول‌هایی که به وی نشان داده میشد وی تیز از خود میکند، نتیجه‌های خوب رو نشان میدهد. امرالله همکاری پدر و مادرش با مشق خیلی خوب است. وی آمده خبر میگیرن، مشق‌هاش وی سر وقت میبیاد. ҳамакнун имрӯз аз варзишгарии амрулло 5 сол сипарӣ гардидасту мавсуф соҳиби медалу ифтихорнома, сипосномаву ҷому дигар ҷоизаҳои варзишӣ аст. дар ин муддат қаҳрамони барнома тавонистааст дар мусобиқаҳои варзишии сатҳи ноҳиявӣ, шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ иштироки фаъол намуда ба хазинаи варзишии худ мукофоти соҳавӣ ворид созад. яъне амрулло маҳорати хуби варзишӣ дорад. усулҳои омӯхтаи ӯ аз бисёре аз ҳамгурӯҳон ва ҳамсину солонаш фарқ мекунад. من به شهر ترسونزاده سفر کردم و در آنجا من دو رقیب خود را مغلوب کردم و سزاوار اول گشتم. بسیار اصولهای باکس به من پسند است. من در مسابقه استفاده میبرم و به من خیلی هم کمک میرسانند. дар воқеъ имрӯзҳо варзишу тарбияи ҷисмонӣ ва тарзи ҳаёти солим дар мадди назари ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор дорад. аксари наврасону ҷавонон дар баробари донишомӯзӣ ба намудҳои мухталифи варзиш машғул мешаванду бадани худро обутоб дода тарзи ҳаёти солимро пешаи худ менамоянд. имрӯзҳо дар Толор дар баробари Амрулло боз наврасону ҷавонони зиёд ба тамрин машғул мебошанд, чунки Федератсияи бокси Тоҷикистон барои наврасони варзишдӯст шароити созгорро фароҳам овардааст, то онҳо ба варзиш машғул шуда рӯҳану ҷисман солим бошанд. ба маҳорати варзишгарии қаҳрамони барнома рафиқонаш низ таваҷҷӯҳи зиёд доранд. аксари онҳо кӯшиш мекунанд ки бо ӯ дар як сатҳ бошанд. аз ин рӯ доимо бо Амрулло ба тамрингоҳ омада ба тамрину омӯзиш машғул мешаванд. ҳамин аст ки зимни сабти барнома ҳамгурӯҳон ба фаъолияти варзишгарии ӯ баҳои баланд доданд. ман бо Амрулло дар як Толор машқ мекунам. вай хеле бачаи хубам ҳаст. вай мехоҳад ки берун аз кишвар рафта сазовори ҷоҳи намоян гардад. қадамҳои устувор, натиҷаҳои назарраси варзишӣ, майлу рағбати зиёд барои рӯи майдон омадану аз натиҷаҳои варзишӣ ва зуру бозуи худ дарак додан Амруллоро иштирокчии сабқатҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ намуд. ӯ имрӯз бо иштирок дар сатҳи ҷумҳурӣ ва маҳоратсанҷӣ намудан бо боксчиёни навраси шаҳру ноҳияҳои кишвар кӯшиш намуда истодааст ки тамринҳои худро зиёд намуда ба қуллаи мақсад расад.
мусобиқаи ҷумҳуриявӣ иштирок кардам ва дар он ҷо се рақиби худро мағлуб кардам ва сазовори ҷои аввал гаштам. Муаллими ман Азимов Мардон хеле нозикиҳои ин варзишро ба мо ёд медиҳад ва ман бо варзишгарон берун аз машқ ҳам дӯстони хеле хуб мебошем. Падару модарам ҳам низ мехоҳанд ман варзишгар шавам. Ман ба машқ сари вақт ҳозир мешавам ва ман ният дорам дар мусобиқаҳои берун аз Тоҷикистон иштирок карда сазовори ҷои аввал гардам. асосан тамрину омӯзиш дар ин гурӯҳ дар як ҳафта 4 маротиба сурат мегирад. аниқтараш 3 маротиба омӯзишӣ, 1 маротиба таҷрибавӣ. дар охири ҳар ҳафта варзишгарон миёни худ мусобиқаи толориро доир мекунанд ки ин дар сатҳи амиқ намудани омӯхтаҳои варзишгарон зарурӣ дониста мешавад. мураббӣ ба ин васила муайян менамояд ки кадом варзишгар маҳорати баланди варзишӣ дораду бештар тамринҳоро аз худ менамояд. бояд қайд кард ки Амрулло дар муассисаи таълимӣ низ бо баҳои хубу аъло мехонад. ӯ хонандаи синфи шашуми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 33-уми пойтахт аст. зимни наворгирӣ ҳамсинфон ва омӯзгорон Амруллоро хонандаи оромтабиат, дониши аълодошта ва дорои интизоми намунавӣ муаррифӣ карданд. тибқи иттилоъ ӯ фанҳои таълимиро хуб медонаду ба дарсҳо бо омодагӣ ҷиддӣ меояд ва кӯшиш мекунад ки варзишу донишомӯзӣ барояш дар як сатҳ бошад. ман дар баробари варзишгар буданам дар мактаб низ хеле хуб бо баҳои хубу аъло мехонам ва вақте ки ман ба мусобиқа мебароям ҳамсинфонам маро дастгирӣ мекунанд ва вақте ки ман сазовори ҷои аввал мегардам онҳо хеле хурсанд мешаванд. дар мактаб низ дӯстони ман хеле бисёр ҳастанд. мо бо онҳо дӯстони хеле хуб мебошем. онҳо ба ҳар мусобиқаи мо маро дастгирӣ мекунанд. Гулов Амрулло сардори синфи мо аст. писари хеле хуб ва ҷасур. ӯ хеле дарсҳоро хуб ҷавоб медиҳад. ба ҳамаи ҳамсинфҳо дӯст ва рафиқ аст. ҳамчунин дар варзиши бокс машқ кардааст. ӯ то ҳол бисёр медалҳо ва ифтихорномаҳо гирифтааст.
дар таълимгоҳ Амрулло иштирокчии олимпиадаҳои фанӣ ва озмунҳои маърифатӣ мебошад. ба гуфти ӯ ҳар варзишгар бояд пеш аз машқу тамрин намудан аввал ба донишомӯзии худ аҳамияти ҷиддӣ дода бо атрофиён муносибати нек дошта бошад. ин нуктаро ҳамсинфонаш низ ёдовар шуда мегӯянд ки Амрулло хонандаи болаёқати синфашон ба шумор рафта доим дар раванди омӯзиш аз худ ҳамчун хонандаи фаъол ва рафтори намунавӣ дошта нишон медиҳад. Гулов Амрулло хонандаи синфи 6 талабаи мактаби 33 бачаи баодоб, хушахлоқ, хушмуомила ва сардори синфи 3 мебошад. Гапаш дар синф мегузарад. Қатъи хонандагон хушмуомила, муаллимо қатъи муомилааш хуб, дар сода ҳама вақт фаъол, бе ягон камбудӣ. мо ба хеле талаба ва чун фаъоли мактаб аст, бо аз он хурсандем бо варзишгарам будааст ки мо бо ӯ ифтихор мекунем. ҳар лаҳзае ки вай мусобиқа рафта биёяд, мо бо хушнудӣ ва истиқбол мегирем ки чунин талабаи фаъол вай дорем ки бо аз вай варзиш вай аз мусобиқаҳо бо ифтихорномао медалҳо бармегардад. боиси таъкид аст ки имрӯз дастпарварони бокси ҷумҳурӣ зиёданду дорои ҷоизаҳои сабқатҳои байналмилалӣ ва осиёӣ мебошанд. ҳамаи онҳо машқу тамрин ва омӯзишро ба монанди қаҳрамони барномаи мо аз чунин толорҳои варзишӣ оғоз намуданду бо тамрин, омӯзиш ва аз худкунии усулҳои маъмули бокс иштирокчӣ ва ширкаткунандаи сабқатҳои дохил ва берун аз кишвар гардиданд. Амрулло низ талош дорад ки бо тамринҳои пайдарпай ва омӯзиши усулҳои дигари бокс аз мураббӣ тамрин гирифта берун аз ватан низ парчами кишварро баланд бардорад. من در آینده مقصد دارم بیرون از تاجیکستان در مسابقه بیرون از تاجیکستان اشتراک کرده سزاوار جای اول گردم و پرچم برداری ملی گردم.